Ман Насриддинова Муқаддас, айни ҳол 14 сола ҳастам. Шумо духтари Донжуан ҳастед. Ҳамин ягон асоси воқеӣ дорад? Дар ҳақиқатан шумо духтари Донжуан? Гурӯҳи мо пароканда шуда буд. Онҳо боз аз сари нав якҷоя шуданд, вале ҳозир дигар ҳеҷ кас маро дастгирӣ. Падарам аз вақте ки ман ба дунё омадам, падарро надидаам. Барои чи модари шумо аз падаратон ҷудо шуда? Бале. Ман дар оила 5 нафар ҳастем. Як бача ва 4 духтар. Устоди аввалин дараҷаи шумо дар ҷодаи санъат кӣ ба ҳисоб меравад? Донжуан. Ҳамоно? Бале, ин ҷудошавии онҳо аз он сабаб буд, ки духтарсабабии ман буд. Вақте ки падарам мефаҳмад, ки боз духтар таваллуд шудааст, барои ҳамин ҷудо мешаванд онҳо. Ношукрӣ кардан аз писар ба дунё наёмадана, духтар ба дунё омадана? Модари ман низ яке аз ҳунарпешаҳои тоҷик мебошад, ки дар чанд нақшҳо дар роли модар бисёртар нақш бозӣ кардааст. Эй бародар, ту чӣ хел ронда истодаӣ? Ту чӣ кор кардӣ? Ювум рафтам, чой ку дурдам, қинчой кардам, хӯрдам, ки сирим то хӯрд. Уқо дурдан хӯрдам, нумук надошта. Ин чӯбаки ар арира дар мекардаме. Инакай рафтагима шаҳ мекардаме. Раҳим Продакшн. Салом алейкум, дӯстон, ҳаводорони сомонаи Раҳим Продакшн. Инак барномаи «Сирҳои ногуфта» манзури шумо мегардад. Дар барномаи навбати мо ҳузур дорад яке аз чеҳраҳои шинохта, яке аз ҳаҷвнигороне, ки пештар саҳнаҳои бениҳоят хуб барои шумо пешниҳод мекард. Хоҳарчаи азизи ман Муқаддас Бону. Муқаддас Бону, шуморо ба барномаи «Сирҳои ногуфта» хушомадед мегӯем ва ба кулли тамошобиноне, ки ин лаҳза мо шуморо тамошо доранд, саломи худро бирасонед. Ассалому алайкум. Аз шумо ташаккур мекунам, ки моро дастгирӣ мекунед ва наворҳои моро тамошо мекунед. Ташаккури зиёд, хоҳарчаи меҳрабон. Тайёрӣ ба қисмати савол-ҷавоб бигзарем? Албатта. Якум савол ба шумо чунин дода мешавад, ки камтар оиди худ маълумот медодед, ки чанд сола ҳастед, дар куҷо таваллуд шудагиен, айни ҳол ба чӣ корҳо машғул ҳастед? Ман Насриддинова Муқаддас, айни ҳол 14 сола ҳастам ва 23-04-2007 таваллуд шудам дар шаҳри Душанбе. Айни ҳол дар мактаби рақами 3 ноҳияи Фирдавсӣ дар синфи ҳафтум таҳсил карда истодаам. Мошоалло, беҳтарин. Саволи дуюм ба шумо чунин дода мешавад, ки дар бисёр саҳначаҳои ҳаҷвӣ шумо ҳамроҳи яке аз чеҳраҳои шинохта, яке аз устодои санъати тоҷик Дӯстмурод Шарипов, ба қавли дигар Дон Жуан, нақш меофаред. Ба гуфти гапҳои мардум, ба гуфти дар комментариҳое, ки шумо саҳнача меофаред, дар таги ҳамон нависагия, ки бисёртар шумо духтари Донжуан ҳастед. Ҳамин ягон асоси воқеӣ дорад? Дар ҳақиқатан шумо духтари Донжуан ҳастед? Бале. Аниқ? Шӯхӣ кардам, ин як лаҳз буд. Ман дар ҳақиқатан духтари вай нестам, вале ӯ мисли падарам, яъне устоди ман ки ҳаст, барои ҳамин ман ӯро бисёртар мисли падар рафтор мекунам. Яъне бисёртар қатиш нақш меофаред. Устоди аввалин дараҷаи шумо дар ҷодаи санъат кӣ ба ҳисоб меравад? Донжуан. Ҳамоно? Саҳнаҳое, ки пештар ҳамроҳи гурӯҳи Арабшоҳ бозӣ мекарда, яке аз саҳнаҳое, ки бисёртар шуморо шинохтагианд, тухми донакинаву килоакӣ овардагӣ ва саҳнаи дигар, ки янгиом ама дар свет заряд мондагиам ва чӯчукбинак мебиёд ку, ҳамин саҳнаҳо қати шумо бисёртар машҳур шудагианд. Пас барои чӣ дар хурдӣ дар санъати тоҷик бисёртар шуморо мешинохтанд, дар байн тамоман на шумо дар ҳаҷви тоҷик, на дар сурудхонӣ дар ягон ҷо шумо дида намешед? Пас чӣ сабабо буд, ки ҳамин вақт шумо аз рӯи санъати тоҷик, аз оинаи нилгун дур рафтед? Ба кадом мақсад бошад ин? Як муддати, чанд муддате гурӯҳи мо пароканда шуда буд. Онҳо боз аз сари нав якҷоя шуданд, вале ҳозир дигар ҳеҷ кас маро дастгирӣ намекунад. Бисёр ҳаҷвнигорон маро дигар фарёд намекунанд. Ба аз ҷониби ягон ҳаҷвнигор ба шумо дастгирӣ шудагӣ нест, ҳатто фарёд кардагиам нест, ки биён дар ин саҳнаҳо, дар он саҳна? Ягон ҳаҷвнигорро дуюмбора занг задем, мисол гуфтем, ки маро дастгирӣ кунед, дар саҳнаҳотон бигирен? Бояд ҳамин хел одамо. Кира занг задем? Донжуван. Донжуана? Яъне устоди худамро. Дуюмбора дига нагирифтам? Не. Имрӯз пага, имрӯз пага кардана? Бале. Беҳтарин мешава, иншаалло мегиранд. Ва камтар как оиди зиндагии шахситон барои нам, кулли тамошобинон, қисса кардан мехоҳӣ? Камтар ҳаёти шахсии шумо савол ҷавоб кунем. Розӣ ҳастӣ? Муқаддасҷон, хоҳари азиз, шумо дар оила чанд касем? Ман дар оила 5 нафар ҳастем. Як бача ва 4 духтар, ки ман аз ҳама хурдӣ мебошам. Апои шумо оиладор ҳастанд? Яктояш оиладор нест, дутои дигараш оиладор аст. Яъне ба зиндагии шахсӣ хушона, на? Бале. Модари шумо чӣ кора аст? Модари ман низ яке аз ҳунарпешаҳои тоҷик мебошад, ки дар чанд нақшҳо дар роли модар бисёртар нақш бозӣ кардааст. Ному насабшон чӣ бошад, агар махфӣ набошад? Насриддинова Муҳаббат. Апаи Муҳаббатбоном. Дӯстони азиз, медонед, ки дар филми Келини хуштоман анамо модаре ки азоб мекашад, бисёртар келин, яъне Зарабону азоб метаҳад, анами модари апаи Муқаддас аст. Модари анамия ки дар ҳамон рол нақш офаридагиа. Падаратон чӣ? Падарам аз вақте ки ман ба дунё омадам, падарро надидаам. Барои чи модари шумо аз падаратон ҷудо шуда ки? Бале. Ба кадом сабабҳо? Ягон бор қисса мекунад, ки нами падари те неми хел буд, барои ҳамин мо ҷудо шудем? Ягон бор, мисол, модарта дар зиндагии зурби ҳам хел гапҳоро мегӯяд? Ягон қиссае ҳаста, ки то ҳол дар хаёли ту мондагӣ боша, ай ҷудошавии падар аз модаратон? Бале, ин ҷудошавии онҳо аз он сабаб буд, ки духтарсабабии ман буд. Вақте ки падарам мефаҳмад, ки боз духтар таваллуд шудааст, барои ҳамин ҷудо мешаванд онҳо. Ношукрӣ кардан аз писар ба дунё наёмадана, духтар ба дунё омадана? Бале. Пас шумо вақте ки калон шуден, модарро аз падар фарқ карден, ҳама вақт дар болои сари шумо бисёртар киро медиден? Ягон бор падартон Модар. омад, ёрдам кард, дастгирӣ Не. мешавад аз ҷониби падартон? Не, тамоман дастгирӣ намекунад. Танҳо ба ман модарам дастгирӣ мекунад. Яъне устоди беҳтаринам, дӯсти беҳтаринам модарам аст. Баъди ин қадар саҳнаҳои ҳаҷвӣ бозӣ кардан, ина ҳозир чанд сола шудед? Ҳозир 14 сол. Тӯли 14 сол дар зиндагӣ қадамҳои нахустин намондед, чӣ азобҳое кашидед? Ягон бор ҳамроҳи падартон рӯбарӯ шудед? Бале, меояду, вале ёрдам намекунад. Рафту омад ҳамроҳи модартон низ дуюмбора дорада, ба шумо кӯмак намекунад? Не. Тамоман? Як кам кам хабар мегирад, вале кӯмак намекунад. Ба зиндагии шахсӣ хича ягон оилаи дигар дорад падартон? Рафту омад доред ҳамроҳи оилашон, мисол, фарзандошон? Тамоман неста? Як суруди дигар ҳамроҳи як додарчаи азиз дуэт кардагӣ будем, ба фикрам, суруди раҳмати шодравон Муқаддас Набиева буда. Бале. Ҳамон суруда вақте ки шумо пешниҳод кардем, ба фикрам, дар комментарияш бисёр нисбати шумо сарзаниш кардагӣ буданд, бисёр ҳар хел гапҳо нависагӣ буданд. Шумо рӯҳафтода нашудед, вақте ки ҳамон суруда буровардем, баъд амо ҳамин қадар комментҳо шид, ҳамин қадар гапу чап дар сомонаҳои Ютуб паҳн шид, шумо рӯҳафтода нашудед? Не, рӯҳафтода нашудам, чунки ҳамаи сарояндаҳо, ҳамаи ҳунарпешаҳоро чунин мегӯянд, ин хел суханҳо мешавад. Шумо ҳозир орзу доред, ки дуюмбора бо ба рӯи санъати тоҷик буред, бо ҳамон хел ҳаҷмнигорӣ кунед, суруд хонед? Пас нафаре нест, ки шуморо дастгирӣ кунад? Бале. Дар оянда чӣ мақсадҳо доред, чӣ мехоҳед шавед? Ҳаҷмнигор, сароянда, актриса? Не, ман дар оянда мехоҳам, ки ба академия рафта, ротаи махсуси зудамал шавам. Пас барои чӣ вақте пеш дар саҳнаҳои ҳаҷвӣ бозӣ мекардӣ, инак синни солет бар як ҷои муайян расид, мақсади шумо, идеяи шумо алисид, ба кадом сабаб? Ин ҳаваси ман буд. Ман орзу мекардам, ки маро ҳама бишиносанд, ҳунарпеша бошам, вале боз ин дигар аст, касб дигар асту ҳунар дигар. Ягон ҳолатҳое буд, ки дар ҷодаи санъат, мисол, ягон либос, ягон камбудӣ дар шумо танқисӣ кардагӣ бошад, ҳолати фаромӯшнашаванда, мисол, ба шумо ягон шахси наздик кӯмак кардагӣ бошад, ҳамин хел ҳолатҳо буд? Бале, ёдам ҳаст, ки модарам, вақте ки ман дар соли нав бояд суруд мехондам, модарам дар 15 сония барои ман либос духта буд, ки ин ҳолат аз хотири ман намебарояд. Яъне 15 дақиқада? Бале. 15 дақиқада. Беҳтарин, беҳтарин. Муқаддас, як саволи дигар ба шумо чунин дода мешавад, ки агар ҳамин ротаи махсуси зудамал нева дар ҷодаи санъат дуюмбора дастгирӣ шавад, ҳамин ҷодаи санъатро давом додан мегирӣ? Албатта. Дар дил шавқ, рағбат ҳаст? Албатта. Пас фақат дастгирӣ дар корая? Бале. Модари азизтона бисёртар дар кадом ҳолатҳо мебинед, ки ғамангеза, мисол, ашк мерезонад, ва модари шумо чӣ кора аст? Модари ман, ӯ низ ҳунарпеша аст. Не, пас аз ҳунарпешагиш ягон кори дигар, ягон ҷуда кор ва фаъолият мекунад? Албатта, вай дар ошхонаи шому саҳар кор мекунад. Дар оила фақат як модари шумо кор мекунад, тамом? Бале, боз бародарам дар Федератсияи Россия аст, ӯ муҳоҷир аст. Низ ба шумо кӯмак мекунад? Оиладор? Бале. Беҳтарин. Ва дар муддати ҳамин қадар хомӯшиҳои зиёд дар байн ҳамроҳи яке бо яке аз падарҳои нозанинат, ба қавли дигар устоди азиз, миннатдории худро ба устод Донжуан мерасонем, ки дастгирия барои апаи Муқаддас дар як дӯстагӣ неста. И як шӯхӣ буд, як ҳазл буд, ки мақсад дар ҳақиқатан дар комментария менависанд, ки ҳамин духтари Донжуаная фалон бемардум. Хай, мардум ҳар як кас фикри ақидаи худша навистан мегирад. Ва ҳамин барномаи навбатии шумо ҳамроҳи ҳамон гузашт дар барномаи Паншер Медиа. Як баромади бениҳоят хуб кардем, ки ба се лаҳҷа шумо суханронӣ кардед. Як барномае, ки дар он ҷо ҳамаи санъаткоро, ҳамаи ҳаҷвнигоро шидагӣ буданд, ки ҳамаро дар ҳайрат мондем. Ҳамин забондонӣ ай аввал дар шумо буд? Бале, ман ҳамаи ин лавзҳоро медонистам, бо каме бародарам ба ман кӯмак расонд. Бародаратон ҳамаи лавзҳои шумо, ки гап заден, ҳаминро медонист? Лаҳҷаҳое, ки мисол помирӣ, ёвонӣ? Бале, ман худам медонистам, вай ба ман каме кӯмак расонд ва мо як саҳнача тайёр кардем. Дар ин саҳначаам ҳамроҳи ака тайёр кардем ё ҳамроҳи устоди азиз? Ҳамроҳи устодам. Ҳамроҳи устодам. Ҳозир метавонед, ки як рафти барнома, як рафти анамо барномаро дар ҳамҷа ташкил кунӣ? Мисол, ягон афандия, ягон анекдот гап занӣ, мисол, ҳамин чиз ку рафтем барои мухлисон. Ду камазиз дар роҳ рафта истодаанд, ногаҳон барбабар мезананд. Ваяш мебарояд, яктояш Шакарбек ном дораду, яктояш Зардолу. Баъд мегӯяд, Шакарбек мегӯяд: «Эй бародар, ту чӣ хел ронда истодаӣ? Ту чӣ кор кардӣ? Дар бари ман задӣ». Баъд мегӯяд: «Охир ту барои чӣ ба роҳ нигоҳ накардӣ? Агар лоб дар лоб мезадем, ҳардуямон пебадалов мешудем». Аҳсан, аҳсан, хоҳари азиз. Ба лаҳҷаи ёвониям низ гап зада метавонӣ, ҳа? Ку, каме аз ҳазлу шӯхӣ бишнавем ба лаҳҷаи ёвонӣ. Ювон рафтам, чой ку дурдам, қанчой кардам, хӯрдам, ки сирим то хӯрд. Оқо дурдам, хӯрдам, намак надошта. Гуфтам: «Чи, шумо намак надоред?» Гуфт ки: «Чи, ту хабар надорӣ? Намакам тамом шуда». Бо магазин шондур омадам, дидам, бандаи ботинкаошон кап кӯта. Аҳсан, хоҳари азиз, аҳсан. Бо ба кадом лаҳҷаҳо бисёртар гап зада метавонӣ? Ғармӣ. Ку, рафтем ғармӣ. Ала ман ай ғармам, ала ба бузури сақоватая майда тушкав сев вардам, алам сева балатаи рӯғанӣ меша, ки чишмата мебара, ала мехӯриш, ҷунат роҳат мена. Беҳтарин. Дидем, дӯстони азиз, хоҳарчаи азиз мо бениҳоят санъати бой дорад дар дуни худаш. Фақат нафаре даркора, ки дастгириш кунад. Ва мо низ тасмим гирифтем, ки аз ин пас дар барномаҳои навбатии соли навӣ апаи Муқаддасбонуро ҳамроҳи гурӯҳи худмон, муҳтарам Қош, апаи Зара, апаи Сайёрабоно, як группаи нави худмон дар бигиремаш, як барномаи соли нави бениҳоят зур барои шумо пешниҳод кунем, дӯстони азиз. Ва боз мегзарем ба қисмати саволу ҷавобҳо ҳамроҳи хоҳарчаи азизам. Саволи дигар ба шумо, Муқаддасбоно, чунин дода мешавад, ки ҳозир вақте ки дар бораи се лаҳҷае ки гап задем, мисол, ин лаҳҷаҳоро медонем, дар комментария фикри ақидаашо мардум менависад, дастгирӣ мекунад. Бисёртар ягон суруд барои кулли мардуми ғариб, ягон суруди ғамангез метавонед, ки хонда, ки айни ҳол тамошо кардасан, аз овози шумо ҳаловат баранд? Бале, ман бисёр сурудҳо барои бародарам, ки дар муҳоҷирӣ буд, тайёр кардам, вале ҳеҷ кас маро дастгирӣ накард, ки ин сурудҳоро бисароям. Агар шояд дар ҳамаи сомонаи Ютуб ягон нафаре ки пайдо шавад, сарпарастии оҳанг, мисол, аранжировкаи шуморо ба гардан гирад, шумо ҳамин сурудро пешкаши мардум мекунед? Албатта. На, дӯстони азиз, касоне ки дастгирӣ кардан мехоҳанд апаи Муқаддасбонуро, марҳамат, ҳамонҷо дар номерои мо ҳастед, занг зананд, дастгирӣ ҳатман ба хоҳари азиз мерасад. Бони баъд низ клипам аз ҷониби мо тӯҳфа мешавад ба апаи Муқаддасбоно. Бо соли нав дар пеша бо хуб мешавад. Савола ба кадом хотир додам, ки суруду суруд метавонед, ки як чор мисра замзама кунед? Ин чӯбаки ар арира дар мекардаме, инакай рафтагима шаҳ мекардаме. Ма медонистам, акам мусофир мешавад. Поизои Москвара ман мекардаме. Ман медонистам, ака мусофир мешава. Поизои Москвара ман мекардаме. Беҳтарин, беҳтарин овоз, дӯстони азиз. Яке аз порчае ки суруди нав ки шумо бихонед, ҳоли дар ягон ҷо баромадагӣ нестад. Ин шеъра ки не барои шумо пешниҳод кардагӣ? Аз идеяи худтон ҳамин шеър пешниҳод шудагӣ? Беҳтарин, як қофиябандӣ бениҳоят хуб ва чизе ки барои мардум бисёртар фаҳмотаракай. Муқаддас бону, вақте ки шумо ҳозир 14-солаед, на, мактаби миёнаро хатм намоед, агар ҷодаи санъат барои шумо муваффақият ишонат, яъне ягон дастгирӣ нашава, фақат роҳ ба сӯи академия пеш мегиред? Ягона ҳами мақсади шумо ҳамин чизае? Дар оила ягон кас зид нест, модари азиз? Як бор фикр намекунед, ки мисол ҳамон ҷударо пеш гиред, модара дидан кам мешава? Мисол, кори давлатӣ, кори военный асосан ҳамин қоидаш: як муддат дар як ҷой, як муддат дар як ҷой, тамоми ҷаҳона фир мегардед. Фикри модаратона намекунед, ки танҳо мемонад? Албатта мекунам, не ки ин орзуи ман. Бояд ба мақсадтон расем. Албатта. Беҳтарин. Чӣ дар дили шумо ногуфта мондагие, ки анами мухлисо бояд бишнавад? Ягон дард, ягон ғам дорӣ, ки ба мухлисо пешниҳод кунӣ? Вақте ки ту мактаби миёна мехонӣ, мера ягон сарзаниш аз ҷониби талабаҳо, дӯстон намешавад, ки эй, на фалон омад, беҳмадон? Мақсад, номи санъаткор мардум бадай. Мисол, новобаста хурдай, калонай, вақте ки ҳамин суруд хонди, ҳаҷмнигор шуди, номи ту ба хубӣ ягон кас намегирад. Санъаткор шуди, ҳама мегӯяд бероҳай. Хай, гапи мардум чӣ хелай, ҳама ҳамира мегӯяд. Шумо дар мактаби миёна мехонед, нисбати шумо ягон дағалона рафтор намекунад? Албатта, ҳастанд бисёр талабаҳое, ки маро тухми килоакӣ гуфта садо мекунанд ва ба ман сахт намерасад, зеро ки мегӯям, ин ҳамин хел шӯхӣ аст. Ва бисёри онҳо мегӯянд, ки ту ин хел либосҳо мепӯшӣ, ту бероҳаи, яъне ки ту либосҳои қабеҳ мепӯшӣ мегӯянд. Ва ҳамин хел мегӯянд, ки туро дар хона ҳеҷ кас нигоҳ намекунад, ки ту либосҳои бачагона мепӯшӣ. Барои ҳамин ҳамин гапи онҳо ба ман сахт мерасад. Ягон бор ҳамроҳи ягонташ ҷанг кардагӣ? Пеш ҷанг мекардам, вале ҳозир ҷангро дӯст намедорам. Аллакай ба шумо одат шид ҳамин гапи мардум, бисёртар ки гуфтан, одат шидан? Не ки ман бисёртар ба гапҳои онҳо аҳамият намедиҳам. Гапи мардум ба ман муҳим нест. Мақсад фақат диди шумо, пешравии шумо барои худтон муҳимтар аст? Бале, мақсад бисёр муҳим аст, ки ман чӣ мехоҳам, чӣ шуданӣ ҳастам, орзуи ман чӣ аст. Гапи мардум тамоман ба ман аҳамият намедиҳад. Вақте ки шумо аз мактаб ба хона мерен, модари шумо бисёртар ба шумо кӯмак мекунад? Ягон модартона низ шумо ёрдам мекунад, ягон пухтупази хӯрок дай, мисол, хона дай, ҷомашӯӣ дай? Албатта, дар корҳои хона кӯмак мерасонам, ҳамон қадаре ки вақтам расад. Ман бисёртар пеш аз мактаб ба иловагӣ меравам, барои ҳамин он қадар ба корҳои хона расида наметавонам. Боз апаам аст, ки ба модарам ёрӣ медиҳад. Беҳтарин. Яъне як оилаи сарҷам ҳастем, ки ҳарчанд падарам набошам, модари шумо барои шумо ҳам падар шидаги, ҳам модар. Зиндагира ҳамон аробаи каҷалае ки мегӯем, ҳамонро кажда кажда худаш пеш мебарад. Хай, надиде на азобҳои модара, мисол, ки падар чӣ хел ба шумо дастгирӣ намекунад, ёрдам намекунад, бо модари азиз низ дар роҳи ҳам падар аст, ҳам модар. Пас ҳаминро фикр кунед, як мақсади хубро дар пеш мо, ки пага низ фарзандои шумо ҳамин хел азоба накашанд. Санъат санъатай, кор кора, не ки зиндагӣ осоишта, мисол, сад накунӣ. Ҳарчанд агар модар барои шумо ҳама чиза пешниҳод кунад, не ки ҷои падар метавонад. Фикр ма ҳамин хел астай. Вақте ки дар қадри роҳ рӯ мебуро, ягон ҳамсинф, ягон дугоната падараш дӯстдорӣ мекунад, ба мактаб меорад? Не, ман тамоман ба падар меҳр надорам ва шукр мекунам, ки падар надорам, чунки модарам барои ман ҳам падар аст ва ҳам модар. Ман намехоҳам, ки падар дошта бошам. Ҳолатҳое ки хона ба назди модартон меяд, шумо ҳамроҳш салом мекунед? Не, тамоман гап намезанам. Ҳамчун як бегонавор, як марде ки дар вориди хона мешавад ва мебурам, меравад, тамом, ҳамин қадар. Ина, дӯстони азиз, як зиндагии шахси апаи Муқаддасбону, як зиндагие, ки дарунаш пур аз ғаму шодӣ, барои шумо камеам бошад, қисса кардем. Ва дӯстони азиз Дар комментария нависен. Агар дастгирии шумо ба хоҳари азиз бошад, кӯмаки шумо ба хоҳари азиз бошад, мо ҳатман бо низ дастгириро мекунем ва дар барномаи оянда касеро ки даъват мекунем, агар хоҳед, модари анами апаи Муқаддас Бонуро даъват мекунем, ки шояд дар як кӯдаки 14-солае, ки и қадар аст, дар дунуш и қадар ғам, и қадар гап дорад, мумкин очаш се-чор баробариро дар дунуш дошта бошад. Бо зиндагии шахсии мақсад ҳар як кас азобу дарду ғами хича дорад. Дар анҷоми суҳбат чӣ гуфтанӣ ба аҳли мардуми ғариб, ки ин лаҳза мо шуморо дар тамошо доранд, дастгирӣ кардесанд? Гуфтаниям, ки муваффақ бошанд ва ба назди модару падари худ соғ саломат биёянд. Ташаккури зиёд. Бо як дуои дигар мекунем, дӯстони азиз, ки Худованд ҳамаи кулли муҳоҷиронро ба назди падару модар, ба назди фарзанд ва ҳамин вабо аз байн гум шава, боз раҳо хӯй шава, ҳама ба ватан баргардад. Дӯстони азиз, Худо нигаҳбон то барномаҳои оянда.